ҷаҳонӣ ба душанбе меояд. Аз 1 то 3 май пойтахти Тоҷикистони азиз мизбони гранд-слам оид ба ҷудо мешавад. Чихеле ки мебинед аллакай Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд қабул кардани ин мусобиқоти фароҷаҳонӣ ҳамаи корҳои заруриро роҳандозӣ кардааст ва 3 татами ҳам интизори тантанаи ҳақиқии ҷудо аст. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд баргузор кардани мусобиқа тадбирҳои ҳамаҷонибаро роҳандозӣ намудааст. Омодагии толори варзишӣ дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дошта, корҳои насби татами, равшандиҳӣ ва таҷҳизоти техникӣ пурра анҷом дода шуданд. Масъулин таъкид мекунанд, ки барои фароҳам овардани шароити мусоид ба варзишгарон ва тамошобинон тамоми меъёрҳои байналмилалӣ риоя мешаванд. соли гузашта мо гранд-слами шаҳри Душанберо гузаронидем. او соли холҳои олимпӣ наздик набуданд ва теъдоди иштирокчиёнашон 27 давлат буданд. ҳозира бошад дар гранд-слами Душанбе 2026 34 давлат иштирок мекунанд, чунки ин наздик ба холҳои олимпиянд ва давлатҳо ҳар сол зиёдтар мешаванд ва ин сол 34 давлат хушбахтона мо интизор ҳастем. теъдоди иштирокчиёнашон 100 бонувон ва 150 мардум. бо дастгирии раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамаи шароитҳо барои қабули меҳмонон муайё аст ва мо тайёрем ки барои қабули меҳмонон. баргузории чунин мусобиқаҳо на танҳо барои рушди ҷудо, балки барои муаррифии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ аҳамияти муҳим дорад. Дар мусобиқаи гранд-слами Душанбе ҳайати мунтахаби Тоҷикистон бо беҳтарин ҷудочиёни худ иштирок хоҳад кард. Дастаи мукаммал, ки таҳти роҳбарии мураббиёни варзидаи ватанӣ омодагӣ мебинад, ҳадафи ба даст овардани натиҷаҳои баландро пеш гузоштааст. ҳамчунин варзишгарони ҷавон барои собит кардани маҳорати худ имконият пайдо мекунанд. мо боварӣ дорем, ки ҷудокорони мо дар ин мусобиқаи бонуфуз шарафи миллатро баланд мебардоранд, чун ситораҳои ҷудои Тоҷикистон артел ҷаҳонӣ ҳам мегӯем, хато намекунем. бисёр варзишгароне ҳастанд, ки мо боварӣ дорем, ки дар ин мусобиқот сазовори медалҳои тиллову нуқраву биринҷӣ мегарданд. шумораи зиёди иштирокчиён гувоҳи он аст, ки имсол рақобат боз ҳам шиддат мегирад, зеро варзишгарон дар остонаи марҳилаи интихобии бозиҳои олимпӣ ё худ ҷамъи имтиёзҳои олимпӣ қарор доранд ва аксари онҳо барои омодагӣ ба ин давраи ҳалкунанда маҳз дар мусобиқаи Душанбе ҳунарнамоӣ менамоянд. дар соли гузашта мунтахаби ҷудои Тоҷикистон бо дарёфти 11 нишон, 4 тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷӣ дар ҷадвали умумии медалҳо зинаи аввалро ишғол карда буд. ин дафъа ҳам федератсия нақша дорад бо дастоварди арзанда мусобиқаро ҷамъбаст намояд.